филми «Хиёнат» филми ҳуҷҷатиест, ки дар он воқеаҳои сиёсӣ, воқеаҳое, ки дар солҳои 90 ба амал омаданд, дар Тоҷикистон қисса мекунад ва ин филм филми ҳам тарбиявӣ аст, ҳам сиёсӣ аст, ҳам таърихӣ аст. Ва вақте ки ин филмро тамошо мекунед, бо воқеаҳои сиёсии замони ҷанг, бо воқеае ки дар ҳамон замон ба вуҷуд омаданд, ба амал омаданд, шиносиҳое пайдо мекунед. Ҳама таъсирбахшаш он аст, ки дар ҳамон давра шахсони волумақом, донишманд, онҳое ки барои Тоҷикистон, барои ободии Тоҷикистон кор карда метавонистанд ва солҳо метавонистанд Тоҷикистонро пеш баранд, дар ҳамин ҷанги хонумонсӯзи солҳои 90 ба ҳалокат расиданд, кушта шуданд аз ҷониби хоинони ватан, аз ҷониби онҳое ки пешравии Тоҷикистонро намехостанд, аз ҷониби онҳое ки ба миллати тоҷик ҳасад мебурданд ва барои ҳимояи манфиатҳои иқтисодии худшон, барои манфиатҳои сиёсии худшон ба ҳамин кор даст заданд. Филм ҳам характери тарбиявӣ ва ҳам характери ҷанбаи сиёсӣ ва ҳам ҷанбаи таърихӣ дорад. Аҳамияти бузурги таърихию фарҳангиро низ доро мебошад. Дар оянда филм ҳамчун осори таърихӣ ва сарчашмаи муҳим барои омӯзиши таърихи солҳои 90, хусусан ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон истифода хоҳад шуд. Ва дар охир гуфтаниям, ки Тоҷикистон давлати соҳибистиқлол аст, демократия аст, дунявӣ аст, ягона аст ва ҳеҷ кас наметавонад ҳамин озодӣ, ҳамин соҳибистиқлоли Тоҷикистонро халал дар намояд.